Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Айни ҳол шумо тамошо кардесен канали Ройгон Авиара. Подписатсара фаромӯш накунед ва классҳои худтонро дариғ надорен. Имрӯз 11 маълумоте ки шумо дастрас мекунед бениҳоят муҳимай барои шумо. Видеоро то охирша тамошо кунед то ки хабардор бошед ва поделитсара фаромӯш накунед то ки дигарорам хабардор бошанд. Узри зиёд, як лаҳза. Алло. Салом алейкум. Бале, шумо занг задестен авиакассаи Ройгон Авиа. Билети самолет аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, бале, шумо метавонед ки қарз харидорӣ кунед ва дар муддати 3 моҳ омада кор кунед ва суми билета барбигардонед. Албатта бародар, чӣ ҳуҷҷатҳо лозим барои дастрас кардани билети самолет? Фақат паспортона равон мекунед WhatsApp-да, ман билети шуморо нависта равон мекунам ва бе ягон мушкилӣ шумо метавонед ки сафар кунед аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, кор кунед, фаъолият кунед ва дар муддати 3 моҳ суми билета барбигардонед. Саломат бошед, якҷон миннатдор. Ташаккури зиёд. Бале бародарҷон, медонам ки хирсан шидед. Албатта дастгирия фаромӯш накунед. Рӯз то рӯз мо кор кардестем, кӯшиш кардестем ки беҳтарин шароитҳоро барои шумо муҳайё гардонем. Якчанд компанияҳода заявка гузоштем дар Федератсияи Россия. Қабул кунанд, иншаалло ин корро мо ташкил мекунем. Шумо метавонед авиакассаи Ройгон Авиа, Ройгон дастрас кунед билети самолет, омада кор кунед, баъд пули билета барбигардонед. Хулас 11 маълумоте ки ба шумо гуфтам, бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед ва ба дигаро бирасонед то ки дигарорам хабардор бошанд. Билети самолет, билети автобус, гузаштани сарҳад, равон кардани бор аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон. Шумо метавонед ба рақамҳои болои экран занг занед. Билетҳои самолет бениҳоят ба нархи арзон метавонед дастрас кунед, хоҳ Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, хоҳ Федератсияи Россия ба Тоҷикистон. Инчунин билетҳои автобус аз метро Котелники ба Душанбе ва аз Душанбе ба метро Котелники бо равон кардан ба Тоҷикистон аз Федератсияи Россия. Бале бародаро, аз метро Котелники мо кушода кардем, бо равон мекунем ба Тоҷикистон. Бисёриҳо муроҷиат карданд ки фуро қати 1 моҳ да мерава мераса бор. Бародари азиз, автобус қати 4 рӯз бори шумо рафта мераса. Гарантиш қати бе ягон ташвиш. Шумо метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат кунед. Иншаалло омада бортона бармекашен, меспорен, чекша гирифта мерен ва бори шумо пас аз 4 рӯз дар Тоҷикистон мешавад. Проверка права, проверка регистратсия дар база ҳаст ё нест. Бениҳоят зиёд занг мезананд, жалоб мекунанд ки регистратсия кардем, посредникҳо сума гирифтанд ва рафтем 20,000 дига патента споридем, дар база нест, патентмона гирифта наметавонем. Дар ҳамин ҳолат барои шумо чӣ гуфтанем? Метавонед ки регистратсияатона пеш аз оне ки шумо сахрова мерем патента меспорем, проверка кунед дар база ҳаст ё ки не. Проверка въезд аз Тоҷикистон вақте ки шумо мехоҳед сафар кунед ба Федератсияи Россия, зарани проверка кунед ки то дар границаҳо дар намонед. Хоҳ дар аэропортҳо бошад, хоҳ дар ба автобус вақте сафар мекунед, дар граница намонем бародарон. Проверка судимости, золотая корона, бениҳоят зиёде занг мезанед нафарое ки золотои корона қарз дорен, савол метавонед ки метавонем рафта ё наметавонем. Проверка судимости, проверка штрафҳо, бисёриҳо занг мезананд ки чӣ хел проверка кунем ки штраф дорем ё надорем. Ба нафарое ки паспорти российский дорем, прописка надорен, прописка РФ 5 сола бародаро. Шумо метавонед ба рақамҳои болои экран занг занед ё ин ки дар WhatsApp нависен. Ба ҳамаи маълумотое ки ман гуфтам шумо ҷавоб мегиред ва метавонед ки мушкилии худтона бартараф бигардонед. Мошини сабукрав такси аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон. Ва инчунин шумо метавонед муроҷиат кунед ба ин рақамҳои болои экран. Нафарое ки мехоҳед дар Федератсияи Россия, яъне шумо ҳуҷҷат надоред ё ин ки шумо мехоҳед мошинои шахсӣ қати бигарден, албатта ба ин рақамҳо шумо метавонед муроҷиат кунед. Мошинои шахсӣ ҳастанд ки шуморо рафта аэропорт встречат мекунанд, одамои шуморо
вақту соати дилхоҳи шумо қатъӣ мераванд. айки ҷое ки шумо даб мезанед ай ҳамун ҷо гирифта оварда ба пеши шуморо мерасонанд. худ дар Москва бошен, худ дар Московская област бошен, худ дар аэропортҳо аз Тоҷикистон метавонед заказ кунед, такси рафта шуморо гирифта ба ҷои дилхоҳ бурда мерасонанд. нафарое ки праваи тоҷикӣ дорем ва мошинои шахсии худтон надорем, мехоҳем ки пас ай кор подработка кунед, албатта шумо метавонед ки ба ин рақамҳо дар WhatsApp нависен, обуна шавем ва иншаллоҳ заказҳои хуба шумо метавонед ки гирен. хоҳ аэропорт боша бурда бирасонед, хоҳ аз Москва ба Тоҷикистон, хоҳ аз Тоҷикистон ба Москва. вақте ки мошинои шумо дар ҳолатҳои хуб қарор дорад, иншаллоҳ ҳамкорӣ мекунем ва якдигарро дастгирӣ мекунем. бетараф набошен, дастгирии каналро фаромӯш накунем бародаро. ҳамаи кӯшиши ғайратҳо барои шумоай. иншаллоҳ боварӣ дорам ки маълумотҳо маҳқултон шуд. бетараф набошен ва фаромӯш накунем ки билетҳои самолёт дар моҳи шарифи Рамазон ба нархи дастрасай. метавонед ки занг занед, дар WhatsApp нависен, муроҷиат кунед. иншаллоҳ ба нархи дастрас билетҳотонро менависем. хоҳе Тоҷикистон боша, сафар мекунем ба Федератсияи Россия, хоҳе Федератсияи Россия ба Тоҷикистон. худоҳофиз, то дидори оянда.